Охи намедонам ту кӣ. Охи угам ту кӣ? Ту худат кӣ? Охи зангам заи наҳозӣ. Номат чия? Номам Сорбон. А, носигри Сорбонӣ? Ҳей! Ҳол бе қаврта мекардам. Э, қавркана гуркана мун иса мана гӯшка угам? Гӯш кесам. Сорбонус кияй? Кӣ? Сози ту гуфтӣ Сорбон. Охи ами ҳамсоямо Сорбон ном дорад, ранги ту гап мезанад. Угам Сорбон кияй? Э, ами худат нестӣ? Ҳа? Энам як гов баҳс кард, ҳалол нафаҳмидам. Айсар гап зада мекафта? Э, пас гап зад, гӯшам кашид. Бас гап, э гап за, гап за, ту намегӯ. Эй! Ау! Пас гап зад? Алло! Ҳа! Алло! Гӯш кардестам. Те гӯш кардисай ва кадне гап зайсай. Кия угам да барот? Очаи Марҷона. Очаи Марҷона? Ҳа. Угам телефон афтиш я бор? Лабай. Алло! Лабай. Алло! Лабай. Хеле ача! Угам ҳастӣ? Не, сар. Дар куҷоҳӣ? Ҳа? Эй! Ой! Ту кӣ қати очаи ман гап задӣ? Ачамай чӣ хел кияй? Кӣ? Очамай, очам! Э, гӯш ка. Э, битиш, битиш, бе ача ҷунак ма? Эй! Алло! Гӯш кардестам. Охи чун ҳеҷ гапота намефаҳмам. Э, гӯш ка, кам издивоҷ ака, кӣ ту? Э, гӯш ка, тоҷикӣ гап зад? Тоҷикӣ гап заистам. Тоҷикиро намедонӣ нағз? Э, гӯш ка, кам тоҷикӣ бира даст шадисам. Эй! А? Угам зангам зани бо баъд баъд. Ким? Угам бо баъд баъд зангам зани. Худат занг бизан. Охи номрота намедонам. Номрота нест дар экрани телефоном сӯхтагиай. На, ба ман чӣ кор кунам? Хатоида запис мешавад. А, бугӯ ки телефоном курай. Ҳо, ранги ту як чишм дора. А, зур. Эй! Угам кай бинмад ман? Чӣ? Ман кай угам тура мебинам? Э, кӣ ту? Ман? Номат чия? Қосим. Кӣ? Қосай. Коса? Қосав. Кӣ? Англисия мефаҳмӣ? Ҳо. Қосяв. Косяв? Ҳо. Э, гӯш ка. Қосяв. Э. Ҳо. Э. Майли, хайр, дигар телефонак майли? Охи угам ман зиқ мешавам даи говчарни даи дашт. Охи баъд хушрӯ гап зан, охи издивоҷ накун. Э, неми як гов садқай наму як чишмат шава. Э, мара гӯш ка. Гӯш дорам, духтари хушрӯ. Охи баъд аз пешат ҳама ҷуръота ҷамъ кадай. Охи ду кӯдаки говчарунай. Бреге даксияшами говои мар. Угам гап за бирафтанам да ду кӯдак ба. Ҳа, майли, хай, а? Охи гӯш ка, гапҳои ман ҳоли тамом нашиданд. Хай, гап зан. Охи ту гап зан, ман гӯш менамайса, дар памятам запис кунам. Э, ки? Номат чия? Сорбон. Сорбонӣ? Қосим. Э! Э, бача. Лабай. Ман қатъи ту шинос шудан мехоҳам. Номат чия? Қосяв. Қосяваш чия? Охи англисия мегӯй, ман медонам. Саро англисӣ медонӣ ки қосяв ма намедонӣ. Э, майли, хай. Э, гӯш ку? Майли, хай, хай, хай.